оперативии раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон дар ҳудуди ноҳияи Ховалинг ҳолати даст доштан дар муомилоти ғайриқонунӣ маводи нашъатдорро ошкор ва шахси гумонбар дар ин амалро боздошт гардид. Гузориш дар ин хусус. 10 сентябри соли ҷорӣ дар рафти гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони гурӯҳи оперативии раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон дар ҳудуди ноҳияи Ховалинг Шаҳрванд Тоирова Гулистон Ҳалимовна соли таваллудаш 1973 зода ва истиқоматкунандаи маҳаллаи 8 марти ҷамоати шаҳраки Ховалинги ноҳияи Ховалинг ҳамшираи тиббии маркази саломатии ноҳияи Ховалинг бо ҷурми даст доштан дар муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир боздошт гардид. Ҳангоми кофтукови манзили истиқоматии Тоирова Ҳалима 8 бастаи селофан печи воситаи нашадори нави афиюн ки вазни умумияшон 8 килограммро ташкил мекунад дарёфт ва мусодира карда шуд. Дар рафти тафтишоти пешакӣ муайян карда шуд ки Тоирова Ҳалима маводи мухаддири нави афиюнро аз шавҳараш Нуров Суҳроб Сайдаҳрурович соли таваллудаш 1970 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Ховалинг ҷамоати шаҳраки Ховалинг маҳаллаи 8 март дастрас намуда дар шароити манзили истиқоматиаш онро бо роҳи ҷӯшонидан коркард менамояд. Сипас маводи нашаварӣ коркардшударо тавассути бародари ҳамсараш Нуров Нуралӣ Сайдаҳрурович соли таваллудаш 1979 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Ховалинг ҷамоати шаҳраки Ховалинг маҳаллаи 8 март дар ҳудуди ноҳия мефурӯхтааст. Шавҳарам соли 2021 арзи тайёр кардани маводи мухаддира фаҳмонда буд. Ҳамин сентябри соли 2023 ҳеварам як пакети салофанӣ ки дар дарунаш 8 бастаи маводи мухаддир буд. Ин 3 бастаи гирифтам дар як кастрол дар тайёр кардам ва якиро дар халта рехта кашол кардам. Баъдам обиро дар ҷӯшондам. Дар ҳамин вақт кормандони амният маро дастгир карданд. Соли 2021 бародарам Нуров Суҳроб оилааш Тоирова Гулистон ва миқдори 7-8 маротиба маводи нашаоварди афион ба ман оварда дод ки ягон кас намегзарон. Мебурдам ба ду сокини ноҳияи Ховалинг медодам. аз 100 та 300 сомонӣ маблағшро оварда тақсим мекардем. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ муайян карда шуд ки Нуров Суҳроб Сайдаҳрурович 9 сентябри соли ҷорӣ дар шаҳри Душанбе бо Сироҷев Сунатулло Раҳмонбоевич соли таваллудаш 1969 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи ёли ҷамоати деҳоти Муҳиддин Маҳмудови ноҳияи Шамсиддин Шоҳин вохӯрда аз номбурда 8 килограмм воситаи нашадори нави афиюнро бо нархи 12000 сомонӣ барои 1 килограмм дастрас намудааст ва сипас онро бо автомашинаи кироя ба ноҳияи Ховалинг интиқол додааст. Воситаи нашадорро дар ноҳияи Ховалинг ҳамсараш Тоирова Гулистон Ҳалимовна қабул кардааст. Дар шаҳри Душанбе кӯчаи Чишашон вохӯрдем. ҳатто ҳоҷи ҳамҷоя ки дидимаш оидин маводи мухаддир барои хариду фурӯш маслиҳат кардем. аз соли 2021 то ҳозира мара 3 бор ҳамин чиз маводи мухаддир таъмин кард. як бор 10 кило, 2 бор 8 килои. Ина меовардам хонада, ма худам тайёрш мекардам. Додарам Нуров Нуралӣ Сайдаҳрурович амира қисман савдо мекард. аъзои ин гурӯҳи ҷиноятии нашаҷаллоб Сироҷев Сунатулло бо гурӯҳи қочоқчиёни афғон алоқа дошта мунтазам дар минтақаҳои назди сарҳадии ноҳияи Шамсиддини Шоҳин маводи мухаддирро дастрас ва дар махфигоҳи махсус пинҳон мекардааст. шарики ҷиноятии Сироҷев Сунатулло дар ин фаъолияти ғайриқонунӣ бародарзодааш Шарифов Ҳамидулло Қурбонович соли таваллудаш 1983 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи ёли ҷамоати деҳоти Муҳиддин Маҳмудови ноҳияи Шамсиддини Шоҳин мебошад. 5 сентябри соли 2023 Шарифов Ҳамидулло 8 килограмм маводи мухаддири нави афиюнро аз ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ба шаҳри Душанбе интиқол дода онро ба Сироҷев Сунатулло супоридааст. барои интиқоли мавод Сироҷев Сунатулло ба Шарифов Ҳамидулло маблағи 8000 сомонӣ ҳаққи хизмат додааст. Ман аз шаҳрванди Афғонистон маводро гирифта дар пинҳон монда вақти ба сӯроб ҳангоми фурӯш 12000 сомонӣ ба сар килограммиш мара медод. соли 2023 вақти 8 килои ки дастрас карда будам Шариф Ҳамидуллоро занг задам ки пинҳонбо 8 килограмм мавода гирифта ба шаҳри Душанбе меовард ки ман ба ту 2 килограммиш 1000 сомонӣ метиҳам. ва гирифта дар шаҳри Душанбе мара оварда дод мавода ман ба Нуров Суҳроб амният супордам. 13 сентябр дар шаҳри Душанбе мана коргарони амният дастгир карданд. Дегали 5 сентябр буд. рафтам ҳамон борхатаро пайдо кардам аз махфиҳои ҳамон муваққатиш ва дар дохилаш 8 баста буд.
همون رو گرفتم با تاکسی های نقلیت راحتی باشه نشون میدم اما کم زیاد سنت رو دادم با ما 80 سن داد ما گشت خونه оид ба ҳолати мазкур бо дастасии моддаи 200 қисми 4 бандҳои д ва г кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. аъзоёни ин гурӯҳи ҷиноятии нашаҷаллоб аз зумраи он ҷинояткороне мебошанд ки барои ба даст овардани маблағи муфт садҳо наврасу ҷавонро ҷониби марг мебаранд ва оилаҳои онҳоро бадбахт мегардонанд. аз ин рӯ тамоми қишрҳои ҷомеаро зарур аст ки ҷиҳати мубориза бо ин вабои аср ва решакан кардани он бояд ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ кӯмак расонанд. дар ноҳияи Ховалинг дар асоси барномаҳои давлатӣ оид ба рушди соҳаи боғпарварӣ дар ҷумҳурии